забон на танҳо василаи муошират, балки унсури асосии ҳуввияти миллӣ, пояи давлатдорӣ ва кафолати бақои миллат маҳсуб меёбад. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми паёмҳо, асарҳо ва баромадҳои хеш ба ин нуқта борҳо таъкид намуданд. Китоби чеҳраҳои мондагор низ намунаи олии эҳтиром ба фарҳанги миллӣ ва бузургони адаб мебошад. Бо мақсади арҷу эҳтиром ба ин гуфтаҳо, масъулини донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмию амалиро зери унвони масъалаҳои марбут ба забон дар осори безаволи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ташкил намуданд. Дар раванди ҳамоиш роҳбарияти донишгоҳ, олимону донишмандон аз сохторҳои марбута ва донишгоҳҳои дигари кишвар иштирок намуданд. забон дар даҳони хирадманд чист? калиди дари ганҷи соҳибҳунар. чу дарбаста бошад, чӣ донад касе ки ҷавҳарфурӯш аст ва ё пилавар. албатта калиди дари ганҷи соҳибҳунар будани забон барои ҳама маълум аст ва оне ки аз ин забон баҳравар мешавад, оне ки ин забонро хуб ба дараҷаи лозимӣ, яъне бо талаботе ки имрӯз давр мехоҳад агар ҷавобгӯ омода бошад, албатта ба ҳамаи муваффақиятҳо расиданаш мумкин. бояд қайд кард ки забон танҳо як воситаи муошират нест. забон воситаи таълим аст. забон воситаест ки тавассути он инсон соҳиб маърифат мешавад ва дар баробари касб пайдо кардан, дар баробари ҳирфаӣ шудан, албатта аз маърифати одамият, аз маърифати ҷомеа бохабар мешавад. зимни баромадҳо таъкид шуд ки пешвои миллат забонро сарвати бузургтарини маънавии миллат номида, пайваста ба зарурати ҳифзи покии забон, густариши истифодаи он дар илму маориф, технология, идоракунии давлатӣ ва соҳаҳои дигар таъкид менамояд. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, таъсиси кумитаи забон ва истилоҳот ва таълифи асарҳои мондагор забони ҳастии миллат аз зумраи иқдомоти муҳим дар ин самт мебошад. нафаре ки хоҳад забони хориҷиро омӯзад, пеш аз ҳама бояд забони модари худро хуб донад, сарфу наҳви онро сарфам равад, қоидаҳои китобату имлоро хуб донад ва ин метавонад боиси он гардад ки дигар забонҳои хориҷиро низ ба хубӣ аз бар кунад. илова бар ин бояд гӯем ки имрӯз ҷумҳурии соҳибистиқлоли Тоҷикистонро аксарияти давлатҳои олам мешиносанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон сафоратхонаву консулгариҳои худро ифтитоҳ карданд ва илова бар ин ташкилотҳои гуногуни байналмилалӣ дар ҳудуди ҷумҳурии мо фаъолият мекунанд ва ҳамаи ин талаб мекунад ки дар донишкадаву донишгоҳҳо, яъне макотиби олии ҷумҳурии Тоҷикистон, мутахассисоне бояд омода карда шаванд ки ба талаботи имрӯзаи бозори меҳнат ҷавобгӯ бошанд. ширкатдорон афзуданд ки асарҳои пешвои миллат аз ҷумла чеҳраҳои мондагор, тоҷикон дар оинаи таърих, истиқлолият ва оинаи тафаккури миллӣ ва дигарон сарчашмаи пурқуввати худшиносии миллӣ буда, дар онҳо забони тоҷикӣ ҳамчун рукни асосии давлатдорӣ, василаи ҳифзи ҳуввияти миллӣ ва пайванди наслҳо ҷойгоҳи шоиста пайдо кардааст. тоҷикистони соҳибистиқлоли мо дар тамоми ҷодаҳо ба камёбиҳои бисёр азиме ноил гардид ва аз он ҷумла дар тақвияти забон низ ба камёбиҳои бузурге ноил гардид. маҳз дар ҳамин давра дар бахтномаи миллати забони тоҷикӣ конститутсия ҳамчун забони давлатӣ эътироф гардид. ба андешаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, умри миллат ба умри забон вобаста аст. барои он ки номи миллат аз сафҳаи башарӣ нест нобуд нагардад, дар таърих ҳамеша боқӣ монад, мо бояд барои ҳифзияти забони тоҷикамон ҳамеша кӯшиш ба харҷ диҳем. яъне эҳтиром ба забони давлатӣ бояд то ба сайқал ёбад ва мукаммал гардад. вазифаи мо насли имрӯза он аст ки барои поку бегазанд нигоҳ доштани забони модарӣ кӯшиш намоем, забондонии худро сайқал диҳем. дар чорабинӣ изҳори умед карда шуд ки муҳокимаҳо ва баромадҳои ширкатдорон, хоса муҳаққиқон, намояндагони вазарату идораҳо, устодону донишмандон ба таҳкими мавқеъи забони тоҷикӣ дар ҷомеа, ҳамзамон ба бозгӯ ва арзёбии амиқи андешаҳои пешвои миллат дар бораи забон мусоидат хоҳад кард.